салом бинандагони азиз, барномаи ахбори озодиро бо хабарҳои навини Тоҷикистон ва ҷаҳон тақдими шумо мекунем. ҳоло таваҷҷӯҳ намоед ба сархати мавзӯъҳои барномаи имрӯз 19 феврал. вазири корҳои дохилии Тоҷикистон дар бораи боздошти аъзоёни гурӯҳҳои мамнӯъ дар кишвар маълумот дод. узви созмонҳои мухолиф бо ин гуфтаҳо розӣ нестанд. дар ҳеҷ ҷо пахш нашудааст ки онҳо чӣ гуноҳе доштанд ва чанд сол маҳкум ба зиндон шуданд. мақомоти интизомии Олмон бар зидди гурӯҳҳои ҷиноии қавмӣ амалиётро роҳандозӣ карданд. ва Тоҷикистон барои ваксинзанӣ ба муқобили COVID-19 аз Бонки ҷаҳонӣ $21 миллион кӯмак дархост намуд. мақомоти вазорати корҳои дохилӣ имрӯз дар нишасти хабарӣ гуфтанд соли гузашта аз як ҳодисаи террористӣ пешгирӣ намуданд. ба қавли ин ниҳод як узви доиш мехост дар нисбати кормандони милиса дар ноҳияи шаҳри Нав суиқасд ва амали террористӣ анҷом бидиҳад. иттилои алтернативӣ дар ин бора ҳанӯз дастрас нест ва мустақилона тасдиқ кардани ин хабар мумкин нест. ҳамзамон вазири корҳои дохилии Тоҷикистон аз боздошти 10 нафар бо иттиҳоми терроризму ифротгароӣ гуфт. дар натиҷаи муборизаи қатъи 1091 ҷинояти қисмати террористии экстремистӣ ошкор гардида 271 нафар аъзоёни тарафдори ин равия дастгир карда шуданд. шумо доим ба ин диққат медиҳед ва мехостам номбар кунам кадом гурӯҳ ҳастанд. бародарони мусулмон 148, давлати исломӣ 39, гурӯҳи 24, 8, ҳизби наҳзати ислом 17, ҷамоати ансарулло 8, ҷамоат ҳизби таҳрир 2 нафар, алқоида 3 нафар, ҳаракати толибон 1, ҷамоати таблиғ 1 нафар дастгир шудааст. дар ҳамин ҳол ҳусейн ашуров муовини раҳбари созмоне дар Тоҷикистон мамнӯи гурӯҳи 24 омори вазорати корҳои дохилиро беасос номид ва гуфт ки то ҳол айбномаи расмии аъзои боздоштшуда ва истирдодшудаи ин гурӯҳ барояшон маълум нест. инҳо аслан ҳеҷ асосе надоранд. танҳо дар соли 2020 3 нафар аз аъзои гурӯҳи 24 ба Тоҷикистон истирдод шуданд ва инро мо расман дар сайтмон пахш кардем. ва то имрӯз аз тарафи режими эмомалӣ Раҳмонов ҳеҷ изҳороте нисбати ин аъзоҳои мо дар ҳеҷ ҷо пахш нашудааст ки онҳо чӣ гуноҳе доштанд ва чанд сол маҳкум ба зиндон шуданд. аз ин лиҳоз гуфтаҳои вазири корҳои дохила беасос аст ва бедалил аст. дар ҳамин робита бобоҷони қайюм як сухангӯи ҳизби наҳзати исломӣ гуфт ки ҳукумати Тоҷикистон аъзои дарватан будаи онҳоро дар бозиҳои сиёсии худ истифода мебарад. мо борҳо таъкид кардаем ки ҳукумат бо аъзои дар дохили кишвар будаи ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон ҳамчун гаравгон муносибат мекунад. ҳар гоҳ фишор болояш бештар шуд ё ин ки хост иттиҳомиро болои ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон бор кунад, ҳатман чанде аз онҳоро боздошт мекунад ва зери шиканҷаву таҳдиду фишор ҳар чӣ бихоҳад аз забони онҳо матраҳ мекунад. дар идомаи нишасти вазорати корҳои дохилӣ ба гуфтаи ҳамкорони мо Сарвинози Рӯҳуллов ва Шаҳлои Абдулло, вазири корҳои дохилӣ ҳамчунин ба суоли хабарнигорон дар бораи азият шудани Маҳмурод Одинаев, муовини зиндонишудаи раиси ҳизби социал-демократи Тоҷикистон, ягона ҳизби мухолиф дар дохили кишвар, посух дод. вазири корҳои дохилии Тоҷикистон шикояти Маҳмурод Одинаев дар бораи шиканҷа шуданаш аз сӯи маъмурони пулисро рад кард. пештар Одинаев муовини раиси ҳизби социал-демократ дар вақти эълони ҳукмаш гуфт маъмурони пулис дар вақти бозпурсӣ ӯро таҳти шиканҷа қарор доданд. Одинаев маъмур шиканҷа шудагӣ нест, вақте ки вай ҷиноят кардааст, мана аллакай суд баҳо дод. суд баҳо дод ки ҷиноят кардааст. леки саволаш надодем ки баъде ки ҷиноят кардӣ нисбати намояндаи давлат куҷо пинҳон шудӣ охир? вақте пинҳон шуд дар таххона рафтан гирифтанш ҳамонҷа худша шиканҷа карда буд. азоб кашид. баъд гирифтем омардимш хай мо тафтишота идома додем ва баҳои ҳуқуқи суд аллакай баҳо дод. Маҳмурод Одинаев рӯзи 28 январи имсол бо қарори додгоҳи ноҳияи Рӯдакӣ ба 14 соли зиндон маҳкум шуд. додгоҳ ӯро дар авбошӣ ва даъват ба сарнагунии ҳокимият айбдор кард.
додгоҳ ҳамчунин ҳабибулло ризоев писари маҳмурод одинаевро 58 000 сомонӣ ҷарима баст. маҳмурод одинаев рӯзи 28 январ пеш аз эълони ҳукм ба хабарнигори озодӣ гуфт баъди боздошт маъмурони пулис ӯро шиканҷа карданд ва сутумӯҳрааш осеб дидааст. инро пайвандони ӯ низ тасдиқ мекунанд. ман падарам дидум вақти пеш аз хабиданшон ҳолиш беҳтарин буд. ҳозир миёшаш касаги почашаш касаги чашмош кура намебина. ман дар ҷон гуфтум маем ҳабибуллоюм мара нашунок. дирӯз низ додситони кули тоҷикистон бо нашри байонияе гуфт ҳукми додгоҳ дар нисбати маҳмурод одинаев муовини раиси ҳизби социал-демократ ва писараш асоснок аст. далелҳои кофӣ дар парвандаи ҷиноятӣ ҷамъ оварда шуданд ва парвандаи ҷиноятӣ бо фикри айбдорӣ ба суд ирсол карда шуд ва бо ҳукми суд маҳмурод одинаев маҳкум гардид. аммо худи одинаев ва наздиконаш айбномаи мақомотро рад мекунанд. меҳринигор ризоева ҳамсари пешини маҳмурод одинаев рӯзи 19 феврал ба радиои озодӣ гуфт ҳафтае пеш аз болои ҳукми додгоҳи ноҳияи рӯдакӣ ба додгоҳи олӣ шикоят бурданд. ӯ гуфт баъд аз эълони ҳукм шавҳарашро надидааст ва танҳо барояш хӯрок ва либос мебарад. ба гуфтаи пайвандонаш одинаев рӯзи 20 ноябри соли гузашта ва баъди дархости гирдиҳамоӣ дар маркази душанбе нопадид шуд. ӯро баъди 2 ҳафта дар ҳудуди шаҳри душанбе дастгир карданд. номи маҳмурод одинаев соли 2012 баъди марги ҳамза икромзода маҳбусе дар душанбе ба расонаҳо роҳ ёфт. одинаев он вақт гуфта буд писараш сунатулло ризоевро ҳамчун шоҳиди ҳодиса аз душанбе ба зиндони хуҷанд интиқол доданд ва ӯ мавриди шиканҷа қарор гирифтааст. чанд рӯзи ахир дар шабакаҳои иҷтимоӣ баҳсҳо атрофи гӯё латукуб ва маҷрӯҳ шудани як блогери тоҷик аз сӯи чанд ҳамватанаш дар Олмон ҷараён дорад баҳс. мақомоти интизомии Тоҷикистон мегӯяд барои муайян намудани асли воқеа ба мақомоти марбутаи Олмон мактуб ирсол намудааст. дар айни замон хабаре ки дирӯз аз он кишвар расид нирӯҳои ҳифзи ҳуқуқу тартиботи Олмон дар чанд вилояти ин кишвар бар зидди гурӯҳҳои муназзами ҷиноии чечену араб амалиёти густурдае роҳандозӣ карданд. абдулло ашуров тафсилот медиҳад. рӯзи панҷшанбе садҳо афсари полиси таъйиноти хос дар 20 минтақаи вилояти Берлин ва Бранденбурги Олмони федералӣ бар зидди гурӯҳҳои ҷиноии амалиёти кофтукобу боздошт гузарониданд. ин амалиёт дар натиҷаи таҳқиқи ҷанҷоли гурӯҳҳои чеченӣ бо гурӯҳи арабӣ дар моҳи ноябри соли 2020 таҳризӣ ва иҷро шудааст. дар 2-3 соли ахир шоҳиди он шудем ки дар Берлин таваҷҷӯҳи сиёсӣ ба ҷиноятҳои гурӯҳҳои қавмӣ ҳамчун бахше аз гурӯҳи ҷиноии муташаккил арзёбӣ мешавад. акнун дастгирии сиёсӣ пайдо шуд ва дигар ниҳодҳои давлатӣ ҳам ба ин падида назар карданд. ҳадафи сиёсӣ ҳамин аст. давлати ҳуқуқӣ собит мекунад ки ҳанӯз ҳам вуҷуд дорад. мо бо ҷинояткории густарда рӯбарӯ ҳастем, зеро муддати тӯлонӣ давлат ба ин масъала таваҷҷӯҳ намекард. додситони ин қазия гуфт ки 2 нафар дастгир шуданд. ӯ афзуд ки таваҷҷӯҳи муфаттишон ба фурӯши маводи мухаддиру силоҳ ва халалдор намудани тартиботи ҷамъиятӣ ҷалб шудааст. шумо барномаи хабарии радиои озодиро тамошо доред. зоҳиран бо афзоиши қарзи хориҷӣ ва фишорҳои пандемияи COVID-19 ба вазъи иқтисоди кишвар, мақомоти тоҷик бештар дар фикри дарёфти кӯмаку бархурдор шудан аз имтиёзҳои молӣ гардиданд. ба гуфтаи вазорати молия, Тоҷикистон барои ваксинзанӣ аз Бонки ҷаҳонӣ миллионҳо доллар қарзи бебозгашт хостааст. идома дар гузориши Амриддин Олимов ва Алишер Зарифӣ. тоҷикистон барои ваксиназанӣ ба муқобили COVID-19 аз Бонки ҷаҳонӣ ба маблағи 21.3 миллион доллар грант ва ё кӯмаки бебозгашт талаб кардааст. ҷамшед каримзода муовини аввали вазири молияи Тоҷикистон рӯзи 19 феврал дар ин бора дар нишасти хабарӣ иттилоъ дод. ӯ гуфт бо ин маблағ ҳудуди 1,8 млн аҳолии Тоҷикистон ва ё 20% аҳолии кишвар ба ваксиназанӣ фаро гирифта мешаванд. барои маблағи соҳаи иммунопрофилактика алянси глобалии ваксинаҳо ва иммунизатсия ба ҳисоб меравад. дар ин робита аз ҷониби вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ
ва вазорати молия дар дораи ҳамин механизм ҷиҳати ворид намудани ваксинаи зидди бемории суръяти коронавирус дархости вай равона карда шудааст. барои дар қисмати намояндагони вазорат дақиқ нагуфтанд ки ваксиназанӣ ройгон сурат мегирад ё на. танҳо таъкид намуданд ки феълан масъалаи дарёфти маблағ дар баррасӣ аст ва бо дастрас намудани он гомҳои баъдӣ дар ин самт рӯшан хоҳад шуд. қаблан бонки ҷаҳонӣ хабар дода буд ки барои ваксиназанӣ бар зидди COVID-19 ба Тоҷикистон $8 миллион кӯмаки бебозгашт медиҳад. ин ташкилоти байналмилалӣ гуфта буд бо ин маблағҳо муаллимон, табибон, бознишастаҳо ва нафарони дорои бемориҳои музмин ба эмкунӣ бар зидди коронавирус фаро гирифта мешаванд. ҳарос доранд барои муайян кардани ки оё ман коронавирус набошам. ҷамолиддин абдуллозода вазири тандурустии Тоҷикистон ҳамрӯзи 12 феврал дар нишасти матбуотӣ гуфта буд ки душанбе барои харидани ваксинаи Спутник V бо мақомоти Русия музокирот дорад. вай афзуд Тоҷикистон 20% ваксинаи заруриро дар доираи барномаи ковакси созмони ҷаҳонии тандурустӣ бепул дастрас мекунад, вале боқимондаро бояд бихарад. мақомоти тоҷик мегӯянд аз аввали соли равон дар кишвар ҳолатҳои гирифторшавӣ ва фавт аз бемории COVID-19 сабт нашудааст. ба иттилои вазорати тандурустии Тоҷикистон токунун 13308 нафар дар Тоҷикистон ба бемории COVID-19 гирифтор шуда, аз ин шумора 90 нафар фавтиданд. оморе ки мутахассисон ва бархе аз сокинон ба он ба шубҳа менигаранд ва мегӯянд ки омори аслӣ метавонад аз ин бештар бошад. амриддин олимов, алишер зарифӣ, радиои озодӣ, душанбе. карантини шадиди Фаронса ва пешниҳоди манъи истифодаи ҳайвоноти ваҳшӣ сирки сайёри Вилям Карвичро бо хатари ҷиддӣ мувоҷеҳ кардааст. агар бемории ҳамагир ба эҳтимоли ғолиб рафт шавад, ҳам дар сурати қабули пешниҳод дар бораи манъи истифодаи ҷонварони ваҳшӣ дар сирк анъанаи қадимии Фаронсаро аз байн мебарад. мирзонабии холиқзод гузориш медиҳад. сирки оилавии Вилям Карвич сар аз моҳи марти соли 2020 ҳунарнамоиро мутаваққиф намуда дар як пора замини ҷануби Фаронса лангар задааст. шеру бабр ва дигар ҳайвонҳои ваҳшӣ дар қафасҳои танг рӯзашонро сипарӣ мекунанду хаймаи бузурги боз нашудааст. Карвич интизор дорад ки гӯшанишинӣ ба зудӣ хотима ёфта ҳунарнамоӣ дар сиркаш аз сар гирифта шавад. мо пояи фарҳанг ҳастем. мо аввалин намоише мебошем ки дар ҳаёти худ мебинем. ин анъанаи Фаронса аст ки бояд идома ёбад. инсон ибтидо на ба театр ва ё кино, балки ба сирк меравад. дар давраи пандемия давлати Фаронса барои дастгирии соҳибкорон миллиардҳо евро кӯмакпулӣ тахсис дод, вале Карвич худро аз ин ёриҳо бенасиб мешуморад. дар давраи карантини баҳорӣ ӯ барои ҳар ҳайвон рӯзона 2 евро ба даст меовард ки кофӣ набуд. ҳоло аз он 2 евро ҳам даракӣ нест. бар илова парламенти Фаронса пешниҳоди гурӯҳҳои ҳомии ҳуқуқи ҳайвонотро баррасӣ дорад ки дар ҳоли тасвиб қадам ба қадам дар давоми 5 сол истифодаи ҳайвоноти ваҳшӣ дар сиркҳоро манъ хоҳад кард. ба қавли Карвич ин пешниҳод касби ӯ, ҳайвонҳояш, сохтор ва аслан сиркҳои сайёри Фаронсаро аз байн мебарад. духтари Карвич, Кассандра, тамоми ҳаёташро дар сирк гузарондааст. ӯ иттиҳоми муомилаи нораво бо ҳайвонҳои ваҳширо қабул надорад ва таъкид мекунад ки ин ҳайвонҳо мисли узви оила ҳастанд ва акнун гурӯҳе мехоҳад онҳоро пароканда кунад. ҳукумати шаҳри Москав ба муҳоҷирон ва кордиҳандагон ҳушдор додааст ки бидуни патент фаъолият накунанд, вагарна ихроҷ ва ҷарима мешаванд. департаменти сиёсати иқтисодӣ ва рушди Москав дирӯз бо нашри як исорот гуфт бинобар хуруҷи пандемияи коронавирус аз 15 март то 15 июни соли гузашта ба муҳоҷирон ҳақ дода шуда буд пули патентро напардозанд ва ҳам кордиҳандагон низ имкон доштанд бидуни патент муҳоҷиронро ба кор бигиранд. аммо дар ин исорот гуфта мешавад қисме аз муҳоҷирон пас аз анҷоми ин муҳлат ҳам фаъолияти худро бидуни патент идома доданд ки ғайриқонунист. ин идораи ҳукумати Москав гуфтааст дар сурати бепатент кор кардани муҳоҷир ҳам худи ӯ ва ҳам кордеҳро ҷазо хоҳанд дод. барнома имрӯзро бо ҳамин хабар хулоса мекунем. сипос бинандагони азиз ки то охири барнома моро тамошо кардед. то суҳбати баъдӣ метавонед зери нишони www.ozodi.org аз вебсайти радиои Озодӣ истифода кунед. наварои ҷолиб дар Озодӣ видео канали мустақими мо дар YouTube гузошта мешавад. азизон шуморо дар ҳафтаи нав мунтазир хоҳем буд. худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдори ҳар яки шумо.